салому алейкум дӯстони азиз, умедворам сиҳати саломат ҳастем. Бародаро, мо интернет-магазини худмона кушода кардем. Интернет-магазини мо ҳамаи намуд аппарат, ҳамаи намуд асбоба ёфта метавонед. Хубиш дар чие ки доставкаи бесплатна ва бо нархи арзон. Силкаи телеграм дар комментария закрепит кардаге медонем харидорӣ мекунем ва бо нархи арзон доставкаи бесплатна равонтон мекунем. Боқи сарбаланд хонаобод бошед. ассалому алейкум дӯстони азиз, ассалому алейкум ба кулли тамошобинони шабакаи мо Насим ТЖ. Умедворам ки ҳамакада дӯстон хуб ҳастед. дӯстон, навори имрӯза Мерседес сечкаҳоро ба навор гирифтем, баршон пешкаш мекунем. Аз ҳаматон хоҳиш ба хотири сечкаҳо лайкҳоро бизанед, бахилӣ накунед. Иншоалло ки ҳамхел наворҳои беҳтарин ҳама рӯза баршон пешкаш мекунем. ва касоне ки ягон чи барои фурӯш ва реклама кардан дошта бошанд, мошин, хона, замин, квартира ё ки ягон техника, ягон компания дошта бошед, номерҳои мо дар болои видео модага метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш лайкҳоро бизанед ва подписия кунед. Иншоалло ки навори беҳтарин шидагиай. Мақсад ки дар канали мо подписия кунед, скоро канали мо 50 000 подписчик мешавад. Як бозии бепла барашон пешкаш мекунем. Хулоса аз бозии бепл шумо ягон сумма пул намемонед, мақсад ки ва пул бурд мекунед. марҳамат дӯстон, ба ҳаматон тамошои бо фароғат лайкҳоро бизанед. Иншоалло ки навори беҳтарин шидагиай. Тамошои бо фароғат. Уважаемые пассажиры, в терминале номер 1 продолжайте регистрацию на рейс 201, летающий по маршруту Душанбе-Москва. ассалому алейкум дӯстон, авиакасаи Али Қории боваринок ва арзон акнун ба мо имкон медиҳад ки бо осонӣ соҳиби чиптаи самолёт шавем ва ба тамоми кунҷу канори олам сайр намоем. Бетанаффус 24 соат дар хизмати мо ва шумост. Чиптаҳо ба тамоми аэропортҳои гуногуни рӯи олам ҳаст. Дар ҳолати хатогӣ ё нуқсоне дар ҳуҷҷатнигории чипта, авиакаса зарари шуморо ба зиммаи худ мегирад. дӯстони азиз, мегузарам ба якумин мерседеси фурӯши мо, Мерседес сечкаи простой аст, ки соли баромадаш 1995 солай. Объем мотораш 1.8 литр, коробка механикаи судифураш бензини газ. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Хулосан соҳибаш мегӯяд ягон проблема надорад. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дӯстон, нархаш сарошна фурӯхта мешавад бо нархи 55 000 сомонӣ. 4 та балони нав. мошин хулоса краскаталаб нестай. дӯстон, аз номерҳои дастиш мондагиа 917 66 16 марҳамат занг бизанед, маълумоти бештарашонро аз худи соҳиба дастрас кунед. дӯстони азиз, дуюмин мерседеси фурӯши мо Мерседес сечка аст, ки соли баромадаш 1995 солай. объем мотораш 1.8, коробка механикаи судифураш бензини газ. мошин мега сарошна мошини беҳтаринай. мотор объемни дарун берун, поли объемни кадагиай, краска тоза, ходовой зур, гази евро 4, документ солона. сарошна даркорай, сарошна сум даркорай, арзон мондагӣ меша. айни ҳол мошин дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 42 500 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 880 28 72 73. ба ҳамин рақамҳо занг бизанед бародаро. маълумоти аниқтарашро аз худи соҳибаш дастрас кунед. ва дӯстони азиз, мегузарем ба сеюмин мошини фурӯши сечкаи простой. соли баромадаш 1994 ай. объем мотораш 1.8 литр, коробка механикаи судифураш бензини газ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша дӯстони азиз 35 000 сомонӣ мега. соҳиби мошин қайд карда, мақсад ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та балони нав, дисковаш нав, ҳуҷҷат 3-4 моҳи дига дорад. мотор ходовой содир. маълумоти бештар мақсад ҳамаи маълумоташа метавонед аз худи соҳиба дастрас кунед. номерҳо барои тамос 918 16 55 29.
марҳамат дӯстон ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти аниқтарашро аз худи соҳиба дастрас кунед. дӯстони азиз, чорумин сечкаи фурӯши мо соли баромадаш 1996 солай, объем мотораш 1.8 литр, коробка механикаи суди фураж бензини газ, гази ҳевара 4. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 37,000 сомонӣ, ҳолаташ беҳтарин. мақсад е ки бародор ҳолаташ беҳтарин аз рӯз завод мешавад, мотор коробка хадош ҳамаш 100%. срочна сум дар кора бо нархи 37,000 сомонӣ. телефонно бори тамос 300 07 64 15. ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, бародарон маълумоти аниқтарашро аз худашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш лайкҳоро бизанед, бахилӣ накунед ва подписатсия кунед. 500 одам дигар намерасам мақсад барои 50,000 подписчик шудан. 50,000 вақте ки шидем дӯстони азиз, ба хотири шумо мақсад, ба хотире ки мо 50,000 мешавем, иншоалло ки барои шуморо бозии бепул дар ҳамин канали худам мегузаронам. шумо хулоса ягон пул ва билет намехарем бародаро. мақсад ки иншоалло вақти 50,000 ки шидем, ба шуморо пешкаш мекунем. мошини навбатии мо дӯстони азиз, солаш 95 сола, мотораш 1.8, коробка механика, суди фураж бензини газ. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, 4 та баллони нав, краскаш сиёҳ, хулоса ҳолаташ беҳтарин. нархи мошин 40,000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 934 06 45 48. марҳамат дӯстон, ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти пурра ва аниқтарашро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, касоне ки мехоҳанд ки сарҳади Қазоқистон гузарад, пас мо ба шумо як ширкати боварнок тавсия медиҳем. ширкати Сабр Экспресс мебошад ки тӯли чанд сол таҷрибаи корӣ дорад. одамҳояшро аз Москва ва Московская област гирифта ба сарҳади Қазоқистон бурда ва документҳояшро тахт карда боз ба ҷои зистатон гирифта меёд. бародаро, марҳамат муроҷиат кунед. ширкати Сабр Экспресс дар хизмати мо ва шумост. ва дӯстони азиз, шашумин мошини фурӯши мо Мерседес сечка ҳастай, соли баромадаш 1995 солай. объем мотораш 1.8, коробка механика, суди фураж бензини газ, худоса мошин ҳуҷҷатош буд шидагия, 4 та баллони нав, краска талаб неса, ҳолаташ беҳтарин. айни ҳол мошин қарор дорад дӯстони азиз дар шаҳри Ваҳдат, нархи 60,000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 904 05 09 05. марҳамат дӯстон, ба ҳамин рақамҳо занг мезанед, маълумоти пурра ва аниқтарашро аз худи соҳиба дастрас кунед. ва дӯстони азиз, агар шумо ягон чи барои фурӯш ва реклама кан дошта бошед, мошини, хона, замин, квартир ё ягон техника, ягон аппарат дошта бошед, номерҳои ватсапи дар аввали видео омодагӣ метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, ҳафтумин мошини фурӯши мо Мерседес сечкаи Простой, солаш 1999, объем мотораш 1.8, коробка механика, суди фураж бензини газ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. дӯстон, хулоса мошин мега ягон дард ғам надорад, срочна сум дар кора, вариантҳои алишинесай толка сумай. дӯстон, нархаш 75,000 сомонӣ, бензина мерези 8 мекунӣ шаринар, ягон дард ғам надорад, нархаш 75,000 сомонӣ. телефонҳо бори тамос 881 11 23 97. пробегаш 240,000 километр гаштагиай. дӯстон, занг мизанед, маълумоти бештарашро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, ҳаштумин Мерседеси фурӯши мо соли баромадаш 1995 солай, объем мотораш 1.8, коробка передачи механика, суди фураж бензини газ. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 35,777 сомонӣ. мошин хулоса дарзаш ҳамяки маса капитални наруша кардан лозим. документҳои солона дора, аккумулятор нав, 4 та баллони 85%, задагӣ пусидагӣ мақсад надорад. харидори аниқ бошед, мақсад занг бизанед. дӯстони азиз, харидор набошед, илтимос навақти хитон набигиред,
на вақти маро бигиред мақсад. Собиш мегӯяд дӯстон хеле навистагиай номерҳо дастиш мондагиай занг мизанед маълумоти аниқтарашро аз худашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз сечкаи навбатии мо соли баромадаш 1994 солаи объёмотораш 18 коробка механикаи судифрач бензини газ мошин айни ҳол қарор дора дар ноҳияи ёвон нархаш дӯстони азиз 38 000 сомонӣ 6 моҳ документ 4 та баллони нав хулоса мошин ҳолаташ беҳтарин 4 та телефонҳо баротамос 4 та 1 38 600 ба ҳамин рақамҳо занг мизанед бародаро маълумоти пурра ва аниқтарашро аз худашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз даҳумин мошини фурӯшии мо Mercedes сечкаи объёмни ҳастае ки соли баромадаш 1998 солаи объёмотораш 2 коробка механик судифрач бензини газ хулоса мошин ҳуҷҷат ва тонировка дорад краска талаб нест ҳолаташ беҳтарин айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи рӯдаки нархаш 75 000 сомонӣ хулоса мошин ягон мушкилӣ надорад фақат мешини ҳайш мекунӣ шеринар занг мизанед маълумоти аниқтарашро аз худи соҳибаш пурсон шавед телефонҳо барои тамос 016 56 96 97 марҳамат дӯстон ба ҳамин рақамҳо занг мизанед маълумоти аниқтарашро аз худашон пурсон шавед раҳмати калом барои касоне ки масъалаи моро таъмир дастгир карданд аз ҳаматон хоҳиш касоне ки меҳмон ҳастанд лайкҳоро бизанед ва подписия кунед иншоалло ки дар канали мо ба наздикӣ бозии бепул мешавад раҳмати калом барои дастгириотон дӯстони азиз худованд нигаҳбонтон бошад дастгириро фаромӯш накунед дастгирии шумо пешрави мост дар паноҳи аллоҳ бошед.